Ассалому алейкум, тамошобинони азиз, хуш омадед ҳама каса ба канали мо. Апа хӯрои азизи меҳрубон, ин видеое ки имрӯз шумо да ман мондум, видеои канали Зайнаб Садовод турецки платья. Ана барои чӣ ман мондум? Барои хотири ҳамо апаву хоҳарое ки маро тамошо мекунанд. Паста яна дар комментария ҳам дар ватсапа менависанд ки Саида ту куртуҳота агиҷо мегирӣ, бугӯ морам бигирем. То ма бигем ма куртуҳома ай Зайнаб дастрас мекунам, то ма мепӯшам ки ин куртуҳо тамом мешаванд. Ана имрӯз ма ҳамин хия хулосаеда омадам. Ма Зайнаба имрӯз занг задам, гуфтам ки ҳамаи нами куртуҳое ки шумо дидесен дар рӯи экран, ай ҳамаи ҳамин цвето ма заказ кардам. Ин куртаи вязани бигем нами асени зимнияй дарозай, ай ҳамашон ма заказ кардагием духтаро. Ай ҳамаш заказ кардагием. ирӯз уже Зайнаб закази мара роӣ кард. Мумкин охирои ҳафта да бираса, мумкин ҳафтаи дига бираса. Бо ман мепӯшам, шумо да видео мекунам кадометонда ки маҳқулай номерое ки дар рӯи экран мебинен, занг мезанен, дар ватсапошон менависен. Марҳамат заказ кунен. Ана безрукавкое ки шумо дидесен, ино 1500 рубл нархаш. Ана размеро ай 48 то 58 мерава. Ай ана ёрам апа харома заказ кардагим барои хума. Ём хеда назартон калтача метава, лекин айзону поёнай барои зимистон беҳад удобни хушрӯай. Ба кӯдаки майда я поликлиника я садик рафтанда пешбоӣ намехӯрӣ. Ана куртое ки пешай и нишон додагӣ буд Зайнаб, во дрозан, во дрози бадам нестанд, лекин дрозан, во бебрукан. Ана ё двойкаҳан кати брукошон. Куртуҳо қати двойкаҳо ҳамаш 2700 рубл. Аки як бора ма имрӯз ба фикрам хато накунам, 10 заказ кардам барои хидмат. Зайнаб роӣ кард, чекша уже роим карда ватсапам. Ана кадометон ки ай 2-3 зиёд мегирен, бо скидкатон мекуна. Бо айнои ма бинависе, биге ки ай канали Саида дидем, скидкатон мекуна. Биге ки Саида гуфт скидка куна. Кадометон ки ай 2 ё 3 зиёд мегирен, якта гирен невигат наҳай. Ба ма барои шумо тавсия метиҳам. Нархош қимат нест. Турецки двойкаҳои вязаны. Ино размерошон ай 42 то 56 мерава. Ино стандартни размеранда. Ина ма худам 50 мепӯшам, айнамиё заказ кардам. Кадоми 56 ам пӯша метавона ки заказ куна мешаваша. Кадоми размери 42 ам пӯша, айнамиёро заказ куна мешава. Ино да ҳамин сохти танат меистанда. Агар ки бузбала боше, бо кушодаки хушрӯ меистанд. Айнаиё ма заказ кардам худам да. Анаиё дрозан. Беҳад удобни хушрӯакай. Масалан ина ма мошин ҳай мекунам. Ира қати ягом тёпли ласина кати мепӯшам. Оли ласинаҳошонам ай пеш мебиёя иншоллоҳ. И ягом куркачаи ғавс не, ягом куркаи бигем ки болюменина асени калтача. Чихе хушрӯай, куркаи дароз не. И қати як куркаи калтача мепӯшӣ, беҳад фасони хушрӯ нигоҳ кунен. Чихе беҳад хушрӯ меистамада, беҳад ҳамин маҳқул шуд. Марҳамат заказ кунен. Ина ҳоли ма куртои ма мебиёя, ба ма мепӯшам, ба меге ки Саида якҷо заказ кардӣ ки уже тамом шудагиай. Ирӯз видеош дар канали худи Зайнабам буромад. Ина марам барои шуморо видео кардам. Чиста ак мо қати Зайнаб ҳамчо апа хоҳар шудагием. Чанд сол шуд ки бигем ки ҳоли ма дар фабрили корам намекардам ки мо рафту омад доштем, апа хоҳар шудагӣ будем. То ҳозира ҳамчун бигем ки ми як апа хоҳари раднои шудагием. Барои шумо тавсия метиҳам. Зайнаб ҳар хи куртуҳоро намебиёра, намефурӯша. Ҳамаи куртуҳош чиста турецки, качествени, пат намегиранд, безеб намешаванд. Чанд боре ки шумо буфоратона мешӯен, мепӯшен. Ҳамаш дар ихтиёри худтон. Ҳама намуди расцветкаҳош ҳастай. Марҳамат, кадомеш ки шумо да маҳқулай скриншот кунӣ, ватсап мада не апау хоҳаро. Номерое ки рӯи экранай, анами ватсапи Зайнабай, ватсапи шавҳаротон хоҳанд заказ кардан, шавҳараш ҳастай, ватсапи продавецаш ҳастай. Марҳамат, роӣ кунен, сразу заказотона қабул мекунанд, номтона дар дафтаршон менависанд. Ана боротона куртуҳотона уже сразу роӣ карда чекша равонатон мекунанд ки кай мераса. Доставка пули шумо намеспоред да Зайнаб. Вақте ки ҳамин бортона ки получат мекунед, вақте ки боротон мебиёяд да почтатон, ҳамин почта да ба чашми худтон мерен, мебинен. Мақсад бо нашава ки Зайнаб пули доставка пулиро зиёд гирифт ё ихе шуд, нофаҳмоӣ нашава гуфта. Марҳамат, мерен ай почтаҳотон част мегуфтан пули доставка пулитона меспорена. Бигем ки
куртоатона мегирен мерен. Ай инами ма заказ кардам. Ай ҳами инами иминами платьяки ост Зайнаб қабдаге ай ҳами 4 цвет ма заказ кардам. Беҳад датана хушрӯ меиста. Бо мепӯши датана бигем аҷоибот хушрӯ меиста. Иншоаллоҳ биёян ма видео мекунам бо шумода нишон медиҳем ки шуморо ҳами чизое бигем ки хушрӯи кушода ки мусулмонӣ дар дини исломон бигем чӣ хеле ки иҷоза додаган анаму хел фасони аҷоибот куҷоям ки рафтӣ чем ай куртои хмона даиҷа инами куртаако на хинакат мегирӣ на ҳичи ғавсака ки хушрӯвак мепӯшӣ ба ҳам бигем ки беҳад хушрӯ охида ҳами шаҳри Россия беҳад хушрӯай. И куртоҳо специально барои хинакии ҳами Россия ҳай куртои хмон намешаванд даиҷа дар даруни хона папленои хмона дар даруни хона мепӯшем. Анамихе апа хоҳаро марҳамат вибр дар дасти шумо ҳай беҳад бисёр ай куртоҳош мошоаллоҳ нигоҳ кунед. Айнаиама 3 намуд заказ кардам. Марҳамат заказ кунед дар рӯзои нағз пӯшен.